салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Ҷихеле ки бибинед, ман румол кати куртакати ва аз ин маълум мешавад ки ман видео съёмка кардам. Рости гапози дидестам инҷо рӯшноӣ умуман дига хел. Вай хонада ман шитам видео съёмка кардам, унҷо да гӯем умуман дига хел ва рости гап намедонам ки акнун вай видео монам ё ки не. Ман инҷода омадам ки то ки соат 4 шудааст, то ки сабзӣ тоза кунем. Бегоҳи рӯзда мехоҳам ош кардам. Ва ҳозир ман як пакет гирам. Ва ман барои чӣ ман умуман мехостам ҳам хел суҳбат кардан, лекин дидам ки каме дер шудааст, соат 4 шудааст ва хостам ки ҳам суҳбат кунем ва ҳам кор кунем, гӯем да сабзӣ тоза кунем. Умуман дар бораи чӣ мехоҳам гап задан? Рости гап ман хеле шуд ки хел мехоҳам ва мехостам гап задан, лекин умуман гӯем ҳозир ҳам хел шудааст ки вай ютубда влогда як гап зани агар гӯем ҳамон гапада беҳад одамо бисёр мечаспанд ва ҳар кас фикри худаша мегӯяд ва на танҳо фикрошона низ мегӯянд ва ҳамин рӯз хостам ҳами хел суҳбат кардан. Рости гап ман мехоҳам ки ҳамин вай қуръона хонданаша ёд гирам ва намедонам ки чӣ хел ёд гирам ва мехоҳам аз шумо дӯстони азиз хел маслиҳат гирифтан ки боварӣ дорам ҳастанд занҳое ки қуръон мехонанд ва ман низ мехоҳам ёд гирам, лекин намедонам ки чӣ хел. Лекин мехоҳам ки ягон муаллима бошад ки пеши муаллима равам ва дарс гирам, гӯем ин хел не ки масалан худам самоучка гӯем, ин хел намехоҳам. Барои он ки ман ҳамин ютубда ман ягон вақт ҳавасам мебиёд, мешинам, мемонам, гӯш мекунам, тамошо мекунам ва мегӯям ки пага ҳатман бо ҳамин давомаша тамошо мекунам, бо нигоҳ мекунам, аҳамият метиҳам, мегӯям, лекин бо пага ягон кор пайдо мешавад ва ай хафои вай кор мегӯям ки хай пага, бо пага шуд, бо мегӯям паги дига хай. Агар ки муаллима бошад, ҳар рӯз масалан дарс равӣ, ҳар рӯз мерӣ, хоҳӣ нахоҳӣ корта мепартоӣ, мехезӣ, мерӣ мекунӣ. Вайда ютубда гӯя самоучкада беҳад душвор ҳаста. Масалан имрӯз як чиза ёд гирӣ, агар бо пага пропустит куниша, тамом уже вай чӣ мегӯяд динанги хондагиёт аёдат мебурад. Барои ҳамин мехоҳам ки ягон муаллима бошад ва ҳамин хел ҳозир мегӯям ки ҳамин ай хурдӣ ҳамаи ҳаминое кардан дар кор будай ва ҳозир мегӯям ки ҳамин барои чӣ оча моя вақташда маҷбур накардан ки то ки ҳамин қуръонхония ёд гирем, забони англисиам мехоҳам ёд гирифтан беҳад бисёр. Лекин вақт нест. Сол то сол масалан калонсол мешавӣ, аллакай вақте ки умуман гӯем шавҳар мекунӣ, проблема бисёр мешавад, кори хона, кӯдако, ису усу ва вақт намеёбӣ аллакай хонданда гӯем умуман. Барои ҳамин ҳамаш ҳамин ай хурдӣ кардан дар кор буда. Ҳамин давраи мактабда ман беҳад бисёр гӯем ман ҳавас доштам намоз хонданда, рӯза гирифтанда ва ман ҳамаи ҳамина ай ҳамин хурдӣ давраи мактаби синфи 8-9 будам, ман ҳамаи ҳамин чизора дар ҳамон вақт хондагӣ ҳастаму дар ҳамон вақт ёд гирифтагӣ ҳастаму ва гӯем ҳавай чӣ хел гӯям ҳамон ҳавас то ҳол ҳаст ки масалан ман намозама мехонам, рӯзама мегирам, умуман гӯем ҳама хел чизо то ҳол ҳаста. Ана мехоҳам гӯем як сол зиёд шуд, ман хела шуд ки мехоҳам ҳамин қуръона ёд гирифтан, лекин намедонам ки чӣ хел ҳамон қуръона ёд гирам ва чанд намудаша гӯем ман попробовать кардагӣ ҳастам ки масалан ман вақтое мешавад ки на ҳар рӯз ман масалан ростша мегӯям ки ман ҳар рӯз не, ё ки гӯем як рӯз пас часта гӯем бо забони русӣ гӯем часта не. Вақтое мешавад ки манам хел мемонам, гӯш мекунам,
тамошо мекунам, аҳамият медиҳам ёки мехонам ҳамин китобое ки сура нависондагӣ ҳастанд ҳавая мехоҳам бисёртар сура донаму аз ёд кунам. лекин бо вақтҳое мешавад ки умуман беаҳамиятӣ мекунам, мепартом гӯем. хелкати аз ёд кардан хелкати ба фикри ман намешавад. Ман гӯем хела шуд ки ҳамихе кардестам, лекин намеша. ва бо мегӯм ки масалан ютубда мемонам гӯш кунам ҳавай аллакай сари одамда мемонад мегӯм мемонам гӯш мекунаму лекин сари одамда намемонад. як сураи чанд бор мемонам гӯш мекунам ва масалан ман хел мемонам гӯш мекунаму корума кардан мегирам гӯем, лекин бо намешад все равно гӯем. намехел. Дӯстони азиз, шумо нависен умуман чӣ хел намоз хондана ёд гирифтен? Ай чандсолагитон ёд гирифтен шумода ёки маҷбур кардан падару модар гӯем? Мана падару модарам ҳеҷ вақт маҷбур намекарданд ки намоз хону, рӯза гиру. ёд медоданд. Ман агар мепурсидам мегуфтам ки и хел ёдтен ва и хел ёдтен, ин чия ва чия мегуфтам, ёд медоданд, ҳатман мефаҳмонданд, мегуфтанд, китоб мехариданд, медоданд китоб ки ман хонам ва ман мехондам ва мекардам. Ва то ҳол гӯям ҳамон давраҳои мактабида сураҳое ки ман аз ёд кардагӣ ҳастам то ҳол ҳастанд ва агар ки ман ҳамон китоба гирам як бор хонам, аллакай вай сура ба ёди ман мебиёд ва ҳамон сурае масалан ман бо гашта аз ёд намекунам. Ман як бор ду бор мехонам, аллакай вай аз ёд ҳастай меистад. хоҳам ягон сураи нав аз ёд кардан, лекин беҳад душвор ҳастай, намешад аз ёд карда. ҳамақа мекунам гӯем, лекин не. ана михел шумо фикротона дӯстони азиз дар комментария нависен. Манам михел аввали видеода хостам камтар суҳбат кардан ва бегоҳи рӯз низ мешавад вақте ки вай чӣ мегӯянд охири влог мешавад. охири влогда мехоҳам ҳамихел шишта суҳбат кардан, ҳаракат мекунам ки бисёр гап назанам, барои он ки влогда бисёр гап зани агар аллакай дилгир мешавад, барои ҳамин ҳаракат мекунам ки бисёр гап назанам. ва агар ки ягон мавзӯъҳода гӯем фикром бисёр бошад, гапом бисёр бошад, ҳаракат мекунам ки ман хело шишта суҳбат кунам катитон. барои ба фикри ман бо ман хело шишта суҳбат кардан дигар ҳастай. ва боз як чизи дигаша мехоҳам пурсидан. ман вай чӣ мегӯянд ҳамин беҳад бисёр ютубда мебурад ки масалан сура барои хона, сура барои масалан бахт, сура барои пул, сура барои ҳамихели чизо ва мехоҳам пурсидан ки ҳаминоя масалан монда гӯш кунӣ, масалан намегӯм ки нағз, монда гӯш куниям мешад ё ки хубтару нағзтараш гӯем ки худат хонӣ бад мешавад гӯем ҳамон сураҳо гӯем ҳамихел ё ки масалан ҳамон сурая мони хонада ҳамон вай чӣ гӯям ҳамон сураҳои хондан гиранда ҳамон хонада истад ҳамон сура гӯш кунем, ҳамон сураи гӯем мони гӯш куниям мешавад ё ки чӣ хеле ки гуфтам бояд ки худат хонӣ нағзе. Масалан вай гӯш кунӣ ягон фоида надорад, ягон чӣ надорад. хубтараш ки масалан худат шинию хонӣ. барое ки ман китоб дорам дар бораи сураҳо, не ки бисёр нестай, кам ҳастай ва чӣ хеле ки дар телефон дар ютуб ҳастай сураҳое ки беҳад хушрӯ хондагӣ ҳастанд, беҳад бисёр ҳастанд. ман ҳатман мехоҳам ки масалан ютуба гӯш кардан бисёртар мехоҳам, чем шишта хадам хондана. барои ҳамин фикротона нависед. Намедонам фаҳмонда тонистум тона ё ки не саволама, ҳатман комментарияда нависед. Хеле дӯстони азиз, аллакай 10 минут шуд ман гап застам. як видеои ман 10 минута ҳастай. ҳозир мехезем бо ош мекунем, пирог кардан дар кор, рафта нилуфара овардан дар кор. ана хеле дӯстони азиз, влоги мо давом дорад. ва дӯстони азиз, боз хостам як пирог тайёр карда монем. ман вай дафъа пирог тайёр кардам, манда беҳад маъқул шуд, ёд гирифтам гӯям пирога ва акнун ҳозир бо хостам як саи дига пирог тайёр кунам. дар инҷа 200 грамм шакар ва косада бошад 4 дона тухм,
шакарам меандозем 200 грамм. ин 300 грамм шуд гӯем, барои он ки листи ман беҳад калон ҳастай, барои ҳамин ман бисёр меандозам ва миксеркати мезанем ша. ва боз дӯстони азиз, вай дафъа ман ҷирғод надоштам, шир андохтам. барои ҳамин ин дафъа низ ҷирғод надорам, шир меандозем. 200 мл шир, ман ин 300 мл шуд гӯем ва бо равған. дар ин ҷо бошад 150 мл равған меандозем. ҳамин косача камтар майдатарда, якта косача калон гирифтан дар кор, барои ки як косача ҳаст тағорачаҳою, лекин ваё хеле чуқурча нестан, хеле тинук ҳастанд. ино удобнигӣ. ва миксеркати мезанем ҳатман. ва ҳатман орд меандозем. орд рости гап на глаз меандозем. сиёҳуш чикор кардакӣ ту? тез бебар унҷо мо. разрыхлителро фаромӯш намекунем. якта не балки дута меандозам ман, барое ки листи ман беҳад калонай. вай дафъа ман дута андохтум ба нағзи хусру дам карда гӯем. лекин агар ками разрыхлителоя биникум найзондагия ки 50 грамм орда 500 грамм орда найсондагия, лекин мо 500 грамм орд намеандозем, камтар меандозем ша. омехта мекунем то ки нарезад. гуфта аввал хел оста кунем ша. баъд миксеркати хушрӯзан меша ки то ки об шавад ҳамаш. ордош вай нашавад, камочки нашавад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинен, ман аллакай ҳамаша лат задам миксеркати ва хамираш ғафсашанам хеле бояд шавад. дига омехта кунем ша. наҷунбон охишта тифайхе. ва боз ман мехоҳам ки вай кунам. дарунашда 4 мағз андозам. вай дафъа мавиз андохта будам, ба маза шуда буд гӯем. чормағзои майда кардан дар кораю. вай дафъа ма болошта андозем, бихубтараш болошта андозем. сиёвуш ва ҳозир меандозем хамира.
دوستانی عزیز من جدا وای کی آمد کنی داداش کنی و میرزه داداش آمده خلق ویدیو کردیم و دوستانی عزیز اینجا دا من اما اوشا و یواش اوشا اندازم و جوشیده استاکر از نختوش نیست می اندازم تلفن زاریدش نیسته برای همین اینجاهای هازی هم ماشا پال نیستی جمع میکنم بعد نشون میتیم شما دا نیلوفر بینن و اینجا پیروگا بینن سبسر خاکی خصوص ده خودش минутش هم تمام شد دوستانی عزیز من خمیر از волочоҳода гирифтам ва яке аз тамошобинон наистанд ки чуба ва дина ва кӯдакода шумо якта қилча доден тамом 3-4 надоден ман агар ки 3-4 медоштам ман ҳатман медодам ман хамир кардагӣ набудам ман ҳамин рӯз танҳо хамир кардам дута доштам ята шикастагӣ буд якташ гӯям цели буд калонтар буд ба мафтум хай биё ҳаминаша тияму шикастагиша натия ман худам оманам хел ва манда маъқул нест ки вақте ки ягон ҳамсояҳада ё ки ягон ҷо равам агар якта нон ё ки якта қилча бароми хеле неста ман вақт дута метиям ки дута метиям да ман намехоҳам бисёр гап задан дар бораи ин комментарияда хай нависдан фикрошона мегзаронему мерем гӯем инҷода ош майда ҷӯшидеста пирока гирифтам мехоҳам ман инҷода майда карда мондам пирока то ки тез хунук шавад шомда хӯранд анами хеле шудагӣ ҳастанд дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинен хушрӯҳак дам кардагӣ ҳастанд мана иноша бинен беҳад хуб шудагӣ ҳаста пирог ранги вай пирогои пештарае ки масалан дам мекард богашта паст мешудак дарунаш хамир барин мешуд и хеле нест умуман бовар кунед дӯстони азиз беҳад хушрӯ нежни мулоим шудагӣ ҳаста ширкатӣ хеле вай неста бинед вай мобайнаш гӯем хел вай хамир чӣ хеле ки гуфтам хел дарунаш ранги хамир барин нест дарунаш ранги ҳамон пирогое ки баланд мешавад нағз мешавад ҳамин ки вай листи ман калона листи ман вай дарозиш 60 бараш 60 ба 30 ва ман 4 дона тухм катию 300 мл вай кати кардам чӣ мегӯянд шир кати кардам ҳатман ман нахостам бисёртар кардан ки то ки баланд шавад гӯем барои он ки уже чандум кусокаша ин хел шикаста хурдеста ки тез ҷамъ кунам то ки ифторда монад гӯем ва ош кардестам бо вай накунам сер накунам оста вай ба маза шудагӣ нағз шудагӣ манда беҳад маъқул шуд гӯем ёд гирифтам ман ва агар ки хоҳам баланд гӯем ва ё ки формачаи майда бошад агар ҳамин 4 тухмда боварӣ дорам ки манам хеле баланд мешавад барои ки дута разрихлители ман андохтагӣ будамша хел вай шудаг нағз шуд мана хел ҷоҳое ки хамираш бисёр буд мана бинед баландтар шудаги ҷоҳое ки хамираш кам буд мана хеле майдача шудаги леки чӣ хеле ки мебинен қабатош воздушняй хеле вай нестай хамир нестай анами хел чӣ нака вай ин одам ин абеси хоб кардагӣ неста барои ҳамин берун мери рафтем набоша хоб рафтагӣ нест барои ҳамин филинг дӯстони азизу гиромӣ ман ҳама кулчаҳоя гӯем аллакай пухтум шудам ва ошадам партои ман ҳеч нишон надодам мо аллакай ифтор кардем соат 10 шудагӣ ҳаста чӣ хеле ки мебинед аллакай посудаҳои низ шушта мондагӣ ман инҷо салфетка партофтагӣ ҳастам аз сабабе ки инҷо занята буд барои ҳамин ман инҷода посудаҳоя мондам ва дӯстони азиз барои чӣ сёмка накардам барои он ки телефонам вайрон шуд намедонам чӣ кокат чӣ шуд ки ам хел полнисти беҳадам хеле хавотир шудам зиқ шудам ки настроениям полнисти гум шуд ва то шавҳарам омадан бо имрӯз барқ аст гӯем шавҳарам беҳад дер омадан соати рости гап 8:30 буд қариб 9 буд гӯем баъд омадан
ки ва телефон карда ҳатто натонистам ман. Баъд омадан рости гап ҳичи нагуфтам, шуна ай тарса гуфтам аввал ифторшо накунанд ба ҳазур хӯранд, баъд мефаҳмонам шуна. баъд хай ҳама хел вай кардем фаҳмондам шуна гуфтам ки ҳама хел не дидан хайрият ягон чизи серьёзный нашуда ҳама хел гӯям телефон ай сар нағз карданша ҳамаша бо ҳамаш чӣ хеле ки буд ҳамааш намедонам чӣ ҳатто напурсидам ҳама хел хурсанд шудам ки асоси он ки нағз шуд телефон, лекин безеб шуд ки съёмка карда натонистам. Ман далиши ош беҳад хушрӯ омад, ба маза омад, ҳама каса шита хӯрдем. Анаме хел пирог низ беҳад ба маза. Шавҳарамда низ маъқул шуда гуфтанд ки нав пирог пазия ёд гирифтед. ва ман дида кулчаҳо анаме хел пакета гирифтам шуна ки то ки вай нашаванд, чӣ мегӯянд, сахт нашаванд. моз як десяташа мегирам болода мемонам, мондагиша холодильникда мемонам ки то ки хушрӯҳак истад. Янам хел дӯстони азиз, ҳамин кати хайрхуш кунам. Рости гап настроениҳом набуданд ва нахостам ки ҳама хел бехайрхуш влога ба охир расонам. гӯем ҳанаме хел дӯстони азиз, хайр то дидори оянда. Дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худатон эҳтиёт кунед. хайр.